тирамоҳи имсол барои размкоронии тоҷик дар UFC мавсими муҳорибаҳои пуршиддат аст. нахуст 5 сентябр дар шаҳри Париж Муҳаммад Наимов вориди октагон мешавад. Ӯ дар доираи мусобиқаи UFC Париж бо размкори белгиягӣ Лосен Кейта рӯбарӯ мегардад. Наимов то имрӯз 13 пирӯзӣ ва 4 бохт дар корномаи касбӣ дорад, дар ҳоле ки рақибаш 16 пирӯзӣ ва 2 бохт сабт кардааст. Дар баробари ин барои як размкори дигари тоҷик низ муҳорибаи муҳим дар пеш аст. 24 октябр дар Абу-Даби Нурулло Алиев дар силсила мусобиқоти UFC 333 муқобили набардкори амрикоӣ Грант Доусон нерӯсанҷӣ мекунад. Алиев то ҳол шикастнопазир аст, дар корномаи худ 12 пирӯзӣ дорад. Доусон бошад омори 24 пирӯзӣ, 3 бохт ва 1 мусовӣ дорад. ёдовар мешавем, ки охирон рақобати Нурулло Алиев дар UFC моҳи гузашта муқобили Майк Дэвис аз Амрико буд, ки бо қарори яковозаи доварон зафар ёфта буд. ҳоло акнун набарди ӯ муқобили размкор аз 15-гонаи вазни сабуки UFC роҳандозӣ шудааст. шумо рақобатҳои размкоронамонро дар UFC чӣ гуна пешбинӣ мекунед?